рӯзи 7 сентябр расонаҳои саудӣ гузориш доданд, ки додгоҳи ин кишвар 8 нафарро ба муддати аз 7 то 20 сол равонаи зиндон кард. онҳо бо даст доштан дар куштори рӯзноманигори мухолифи ҳукумат Ҷамол Хошуқҷӣ муҷрим дониста шудаанд. 4 моҳ пеш аҳли оилаи Хошуқҷӣ аз гуноҳи қотилони ин рӯзноманигор гузашт. ин амал имкон дод ҳукми эъдоми 5 нафар, ки моҳи декабри соли гузашта содир шуда буд, бознигарӣ шавад. то кунун номи ягон нафар аз муҷримон эълон нашудааст. Хошуқҷӣ мунаққиди сарсахти валиаҳди Арабистони Саудӣ Муҳаммад бин Салмон рӯзи 2 октябри соли 2018 дар консулгарии Саудӣ дар шаҳри Истанбули Туркия беному нишон шуд. тибқи гузоришҳо Хошуқҷӣ дар дохили консулгарӣ ба қатл расид. сипас ҷасади ӯро аз бино берун карда буданд. ҷасад дигар пайдо нашуд. ин куштор боиси эътирози саросарӣ гардида эътибори Муҳаммад бин Салмонро поин бурд. ба қавли баъзе кишварҳои ғарбӣ, Муҳаммад бин Салмон дар амал раҳбарии рӯзмарраи Арабистони Саудиро бар дӯш дошта, куштори Хошуқҷиро ӯ амр додааст. мансабдорони Саудӣ қабул надоранд, ки куштори Хошуқҷӣ бо фармони валиаҳд амалӣ шудааст. додгоҳ ҳам изҳор намуда буд, ки куштори Хошуқҷӣ пешакӣ тарҳрезӣ нашуда буд.